салом ба кулли мухлисони барсаи бузург. Ҳарчанд ки аз ин бузургӣ қариб ки чизе намондааст, вале барои мову шумо барса дар ҳама давру замон бузург хоҳад монд. Акнун як ҷо оромакак бишинед ки Тамом бароятон қиссаи Барселона дар Парижро нақл кунам. Нисфи олам шояд камбеки навбатиро аз Барселона интизор буд, аммо на сенсатсияш ду, на ҳангома ва на камбеку, на хоку бало. Барселона барои ПСЖ-ро гузаштан ҳадди ақал мебоист 4 гол занад ки бозӣ ба вақти иловагӣ кашида мешуд. Албатта ман 4-1-ро дар назар дорам, вале набояд фаромӯш кард ки ин ПСЖ он ПСЖ ба гуфти Акаи Машраб колхоз командаи Уна Эмери нест ва ҳам Барселона он Барселона нест ки мисли булдозер ҳамаро аз сари роҳаш мегирифт. Дар он даста сегонаи британияи ҳуҷумкор Месси, Неймар ва Суарес бозӣ мекарданд ки фақат шунидани номашон ба зонуи дилхоҳ муҳофизатгари заргӯшҷигар ларза меовард. Аммо гуфти он суруди хуби тоҷикӣ ҷавонӣ рафт. Барселона ба ин бозӣ бо таъби хеле болида омад, зеро дар охирин бозии худ Осасунаро дар сафар шикаст дода дар ҷадвали чемпионат дар мақоми дуюм ҷои худро мустаҳкам кард. Барои расидан ба Атлетико бошад қариб як қадами дигар монд. Фақат талаффути Жерар Пике пеш аз ин бозӣ андаке таъби Куманро хира кард. Воқеан то ҳанӯзам дар лазарети Барса Каутино, Араухо, Роберто ва Фати муолиҷа мегиранд. бовар кунед ҳамин Каутино он қадар дуру дароз тавбат мегирад ки қариб фаромӯш кардем ки ӯ дар Барселона бозӣ мекунад. ҳозир дар бораи бозии шабина муфассалтар гап мезанем. дар ягон ҷо баъз рӯшнед мо бошад сар мекунем. баъди мағлубият аз ПСЖ ва паридан аз Лигаи Чемпионҳо, Барселона бояд бо сари баланд бозиҳои худро дар Ла Лига давом диҳад, зеро дар ин ҷо шанси гирифтани трофей то ҳол вуҷуд дорад. Барои ҳамин дастаи каталонӣ рӯзи 15 март дар майдони худ Камп Nou дастаи Уэскаро пешвоз мегирад ва ман боварии комил дорам ки дастаи Куман ғолиб мебарояд. Барои боз ҳам ҷолибтар гузарондани бозиҳои дастаи дӯстдоштаатон ва дигар бозиҳо, дӯстони мо аз 1xbet коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунам ва агар шумо дар 1xbet аккаунт надошта бошед, то бахтатон баландӣ кард, зеро танҳо барои иштирокчиёни нав дар аввалин регистратсия кардагиатон бо промокоди BARSATG $100 туҳфа мекунанд. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. шумо бовар намекунед, аммо Куман барои фатҳи Париж ҳамаи французҳои Каталонияро ба майдон баровард. агар пурратар гӯем ҳаёти Барселона чунин буд. Барселона мисли чанд бозии охир бо се муҳофизатгари марказӣ бозӣ кард. Тер Штеген дар дарвоза, Оскар Мингеса, Лангле, Де Йонг дар хатти муҳофизат. дар миёнаи майдон бошад Бускетс, Педри, Алба ва Сержиньо Дест бозӣ карданд. дар ҳамла бошад Мессиро ҳамон ду фаронсавии гуфтагӣ Гризман ва Дембеле ҳамраҳӣ намуданд. агар бешафшаф гап занем 30 дақиқа Барса ҳуҷум карду, аммо боз Мбаппе гол зад. Медонед чӣ хел гол зад? аз пеналти ва ин пеналтиро боз як фаронсавии дигар овард ки ӯро Лангле мегӯянд. ана ҳамин ягона зарбаи мустақим буд ки ПСЖ ҷониби дарвозаи Тер Штеген дар ним соати бозӣ зад. ба назар чунин аст ки голи Мбаппе Мессиро сахт гизала кард ки аз масофаи хеле дур чунон як зарба зад ки агар он ба манораи Эйфел мерасид, аниқ чапа мешуд. касе мегӯяд ки Лео пир шудааст. гуфти дӯстам Сурӯбшои Фаррухшо номаъқул миллион бор кардааст. ин шабро шаби барор Нобарориҳи фаронсавиҳо гуфтан мумкин буд, зеро як фаронсавии дигар бо номи Усман Дембеле ягон 300 маротиба сӯи дарвозаи нава зарба зад, аммо ягонтааш гол нашуд ки нашуд. қисмати якум ба поён мерасид ва барои Барселона имкони дигари голзанӣ пайдо шуд. Энтони Тейлор баъди аз пос дани Гризман аз ҷониби Курзава ба нуқтаи пеналти ишора кард, чун ҳамешагӣ Месси тӯбро ба нуқта шинонд, аммо ин маротиб нава зарбаи ӯро гардонид. ки медонад, шояд агар Месси ин 11-метраро ба гол табдил медод, бозӣ комилан ранги дигар мегирифт, аммо боз ҳам барои Барселона каму ҳам не 5 голи дигар дар кор мешуд ки заданашон амри маҳол буд. аз фаронсавиҳои ПСЖ чун ҳамешагӣ Мбаппе хеле фаъол буд. дар як маврид ӯ Мингесаро дар корти зар шинонд ки Куман аз тарси он ки ӯ корти дуюмро мегирад, ҳанӯз дар қисмати якум ӯро аз майдон гирифта Фирпоро баровард. қисмати якум бо ҳамин ҳисоб анҷом шуд. қисмати дуюм ҳам аз қисмати якум тамоман фарқ надошт. ҳанӯзам Барса ҳуҷум мекард ва ПСЖ ҳимоят. гол контроли тӯб ба 72/28 ба фоидаи дастаи Куман дакка мехӯрд, аммо ҳисоб ба фоидаи парижиё буд. шояд ҳамин буд ки онҳо қариб ҳуҷум намекарданд. гоҳ-гоҳ ҳамон Мбаппе эзма сари муҳофизони Барсаро гаранг мекарду халос. дигар тӯб дар қисмати дастаи ПСЖ буд. Усман Дембеле бошад партофҳои Мессиу Гризманро гоҳ сӯи паррандаҳои осмони Париж мезаду, гоҳ ҷониби куҷои дигар, фақат на ҷониби дарвозаи Кейлер Наос. шояд ҳамин буд ки Куман ӯ ва боз Бускетсу Педриро аз майдон гирифта, Брэдфорд, Пианич ва Морибаи ҷавонро ба майдон овард, аммо аз ин ҷо ивазкуниҳо низ бозӣ ранги дигар нагирифт. ҳисоби 1-1 то охири дидор боқӣ монд ва ин ҳисоб
Пари Сен-Жерменро ба марҳилаи дигари Лигаи Чемпионҳо бурд. Акнун чанд ҳарф дар бораи ҷузъиёти наздик ба ин бозӣ мегӯем. Чунинчи интизор мерафт Неймар дар ин бозӣ ширкат накард. Ҳарчанд ба гуфти сармураббии ПСЖ Маурисио Почеттино Неймар зиёд мехост ки бар муқобили собиқ дастаи худ бозӣ кунад, вале табибон ба ӯ иҷозати бозӣ надоданд. Аммо ширкат накардани ӯ низ баъди бохти ҳангомавии Барселона дар Камно шояд дигар ягон аҳамият надошт. Шояд барои Барселона хуб шуд ки аз ин мусобиқа ба дар рафт, чунки акнун тамоми ҳушу гӯши Куман ба чемпионати дохила ва ҷоми Испания равона мешавад. Зеро дар гумон аст ки бо чунин ҳайат ва ба чунин бозӣ Барса дар Лигаи Чемпионҳо ба чизе муваффақ мешуд. Акнун Лапорта дар андешаи бунёди дастаи нав аст, зеро бо гумони ғолиб он тобистон чанде аз бозингарони барои мисол Каутино, Серхио Роберто, Умтити ва шояд Гризман ва ҳатто Месси дастаро тарк кунанд ва албатта ҷои онҳо бозингарони дигар меоянд ва Барселона боз дигар хоҳад шуд. Имсол бошад ҳама капут шуд, дигар ташвиши Лигаи Чемпионҳо аз байн рафт ва бояд дар Ла Лига ба Атлетико расиду Реалро наздикшавӣ намонд. Ана ҳамин аст дигар вазифаи Нунию Ҷонию Куман то охири мавсим. Шумо бошед озурда нашавед дӯстон. Барселонаро дӯст доред, зеро Барса лоиқи ҳамаи дӯстдорист. Охир имшаб аслан бад бозӣ накардан ку. Фақат ҳамин зарбои Усман Дембеле агар гол мешуданд ҳисоб мумкин 12-1 мешуд. Аммо имшаб шаби ин француз набудасту шаби французҳои дигар будааст. Мессиро назанед ки пеналтиро натавонист. Хайр агар метавонист чи? Фақат шумораи голҳояшро дар Лигаи Чемпионҳо зиёд мекарду бас. Биёед даст болои сина монда бигӯем ки имсол Барса ба финали Лигаи Чемпионҳо намекашад ва ин якида сабабҳо дорад ки дар нашрҳои пешин садҳо бор гуфтем. Бояд акнун Барсаи дигар сохт ва барои Лигаи Чемпионҳо мубориза бурд. Бо афтиши Барса аз Лигаи Чемпионҳо зиндагӣ анҷом намеёбад. Барои он ки боз Барсаро дар оянда дар ин лига бинем, бояд зист ва бо умеди калон. Барои имсол бошад тамом ва салом. Ба ҳамин тамом дӯстон, боре дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.